Эй, йоу, Султонка, чушиди ты дерка деси? Ина, братан, да пеши дом тонум дар таҳойка. Рута сиёнака да пеши доми монести. Братан, хато кардам, инҷа доми ҳамсоятам дай. Ина оз да пеши дом тон омадестам. Рут лахча да пеши домам нести. Ина, брат, да сари поворотам, уна тра дидестам, я чизи сиёҳӣ да байни раҳтии. Рут сиёҳ да сари поворотам нести. Шогирд, инаи сума бигӣ, як хеле бизаниш ки линҷош гапа нагира, бидона ҷовид кияй. Гап ёқ. Итари нигоҳ накӣ, мезани якӣ? Ӯзбе, ман рамоли кома гирифтагиям. Гӯш кӣ, дика ду чор панчанд, намедонӣ, значит нера биги як хеле бизаниш, ой мама бига. Шифти фақат сухан кӣ? Олимои ба қувват МС Чаламчӣ гуфташ сум дорӣ, зур дорӣ. Ӯзбеҷа, морам ничего себе нестем охи. Абача. Ба худой на плет овардам. бе гӯши пад нахоҳ ислом бизанам мо назанем. Охи чӣ хеле прическа. COVID-19 маде ин Таҷикистан. О бахшрувай мезеба охи. Яна муд пас мекунем зебира аз намегӯй. Қафои сар ма нагири бо. Наҷим ки мошинка тезай набра бо. Абача уста сари ягон ҳамсоя несе охи. Бе ман навгарм шидесам. Ранги сари худат пас кӣ? Ами сара дар мекна хонада қусом ба шинги ҷо меё сар пас кунӣ. Охи ма тра гуфтам муи сар пас ки сар не. Маҳира биги бозӣ каданги. ҷовид уста. Пеши ма ки омади тоқат мекунӣ. Ой мама. Бача сарам ҷӯши. Зиқ наша антисептам дорум. Ира да даҳанат мон. Куранги ҷонон бумак. Ку 99 30. Ина тамом. Бовар ки ранги шайхи тоҷик шидӣ. Бачаи маим ё ма ховум. Хайрат нома шайхи тоҷик намондам. Ита бенамудае. Нариди охи метонӣ бирай. Ҷовид зинда бошӣ, агар пешти биям ба хеле прическа як гала рус меқапанд. Худораҳмати Султон бачаи зур буд. Бисёр меҳнато кадаги буд дар сари замин. Ай картошкачиниро куси сиёҳ шудаги буд. Хай мид рафт. Ай касе қарздора пешакӣ бига. Мо қарзша меспорем. Танӯш бема бигзарам. Ай болот бигзарем ё ай тагид. Саред ранги рол тонохи ранги пушкин пас кадаги исбе маҷа. Исбе. Ма гап занем ҷа. Эй ёв. Маюм. Ҷовиди красавчик. Кадоме намешноса? Ба наздикӣ мешносама. Султон бачаи зур буд. Сағира сия буд, сафед буд ки қатима калон шудаги буд. Дая агарод мегаштем ҳармон. Не ки айма 1.5 сомон қарздор буд. Ҳамурам айкистам диздаги буд. Ҳами ҳамат 20 дирами ҷамъ кунен, 1 сомон мешава. 50 дирами гашта наи пушкин да бари мисодаги наи метия. Гуфтаниям ки Султон қатима калон шудаги буд дар сари замин, фақат картошка мечин, ҳамун хелам паат фақат картошкаро медизид. Картошка усбеса пиёзорам диздаги буд. Яхе вақт хай гуфтани ҳастам ки бародаро, пули мара битен охи, марам зиндагӣ дорум. 1 сомон. Эй ҷовиди сия, усмама барвақт додум таку.